дар деҳаи шопури ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор зиёда аз 1 километру 200 метр роҳи асосии деҳа аз навсозӣ карда шуд. Тадбири мазкур дар доираи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби сокинону соҳибкорони деҳа рӯи кор гирифта шуда, ҷиҳати таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва зебову назаррабо кардани кӯчаҳо роҳандозӣ шудааст. Ин масир то шоҳроҳи Душанбе Турсунзода мунфарш гардида ба зебогии деҳаи Шопур навгони зам хоҳад кард. ғафси қабати болои роҳ 10-12 сантиметрро ташкил дода, паҳноии он 5 метр мебошад. ҷиҳати босифат анҷом додани корҳои таъмирӣ ин масирро қаблан бо техникаҳои роҳсозӣ тахту ҳамвор карда сангфарш намуда буданд. Акнун роҳ бо сифати баланд таъмир шуда, ҳамчун масири интиқолдиҳандаи молу маҳсулот ва ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ба сокинон солҳои зиёд хизмат хоҳад кард. зимни суҳбат бо сокинону фаъолони деҳа гуфта шуд, ки ин иқдоми бошандагон шоистаи таҳсин аст ва дар ҳамин роҳия баҳри ободии як гӯшаи ватан беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ, ободкориву созандагиҳоро бояд бештар намуд. зеро чунин амалҳои дастҷамъонаи калонсолон фарзандонро ба роҳи рост ва меҳнатдӯстиву ватандӯстӣ ҳидоят менамояд. шукронаи давраи истиқлолият, шукронаи сарвари давлат, ки ин гуна озодӣ, ин гуна имкониятро додааст барое ки пеш бурдани корҳои созандагӣ, бунёд кардан, обод кардан, таълиму тарбияро беҳтар бароҳ мондан ва ҳамаи ин нишона аст, ки мана имрӯз бо қувваи мардум, дастгирии соҳибкорони деҳа, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба 1200 метр роҳи асфалтро амалӣ карда истоданд, ки пайвастӣ бо роҳи калони Душанбе Турсунзода якҷоя мешавад ва инчунин бунгоҳи тиббӣ аз тарафи аҳолӣ сохта шуд, об гузаронда шуд. ҳамаи ин ободӣ аст, ободии шукронаи давраи истиқлолият. бояд гуфт, ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ наздик ба 20 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфарш карда шуданд, ки ҳоло мавриди истифодаи сокинон қарор дорад.